ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мо видеомона ай бозори Корбон ҳафтум дарвоза аями абаякои хишрува ки 170 сомона сар мекунем. и абаё безразмерниян ина якм дрома ами рӯзи якм шона ки бозорда дромадан мо шумода намоиш додестемшон ё стилшон туркии тоза Бишкек. материалшон качествашон якм сорт, нархшон 180 сомон иёҳан. ами дитаи аввалш 180 баъди ами дита анаёш дига сар шидаги 170 сомонӣ. акия ки навинкаам бо 10 сомон боло шуда мондагиян. инами чизе ки ҳозир шумо дар экран мебинед иёш ҳамаи ами абаё 170 сомонӣ. инами дитаи аввал 180 сомон. ин нархи дона ҳай. бо метавонед ки касе ки аптoi мегира бо арзон карда гирифта метавонад. качествашон аҷоибот, дизайношон ҳархела, моделошон ина бинед ки нимиш тигра, ними дигаш бо дига материалай. фасон тоза, стили туркӣ ба дараҷаи олӣ зуран, ягон фарқият надоранд ай туркӣ. нархшон арзон 170, не диташ 180, дига далши ҳамаш 170 сомонӣ. набинед чанд қар фасонан хушруван. размерашон безразмер небудастанд. ҳами то ҷое ки нишон додест ҳами бача туркӣ, стили туркӣ, аҷоибот, фасони зур. касе ки безразмер немепӯша метавонад ки ба ҳамин номеро занг бизана. мо доставка дорем тамоми ҷо: Россия, Германия, Франсия, Америка. тоҷикое ки дар Америкаен шумо нами халатакора заказ кунед. абаёи хушруван фасонан шумо пӯшида мегардем. як бор дига ман шуморо нишон медиҳам ки шумо наздтар бибинед. навори дигаи мо дар бораи чиян спортстилои навинкае ки як ду рӯз шид фақат ами безевиш ҳамия ки то размери 52 дора. беҳад фасонан, зуран. як 4-5 расветка доран. не ки зуран хеле ай пеш мебинӣ ба дараҷаи оли зурай. материалшам зурай. пеш да ба англисӣ чизе наистагиай. ҳозир ман расветкои дигаша шумода нишон медиҳам. ба дараҷаи оли хеле фасонан. спортстилои хушрӯш пака ҳамиён. инами сирхшам аҷоибот хушрӯай. 5 расветка дора, 6 расветка дора. касе ки хайб мехоҳад то размери 52 мепӯша, марамат занг бизана. мо шумода доставка мекунем. ина бинед ки иҷада бо ҳастай. нархшон нархи дона 200 сомон аямиё. инами зарда сирхи ҳамиё ҳамаш я моделан 200 сомонӣ. ина касе ки заказ мекуна марамат номеро дар экран ҳаст. заказ кунед. мо ба тамоми ҷо доставка дорем. ина ма ай пеш ай ақиб ира ё дубойкаҳан бурукдоран ҳамиё. ина ман фаромӯш кардам бо ай сар мондум ки шумо фаҳмед ё қатъи бурукошонанд 200 сомон. начос доранд, гармакан, штрувакан. ина начос дора бо ё начосдор ё дигашанд, дига маркаан. ана ёш 200 сомон то размери 54 доранд. ӯ пешинош ба фикрам ки надоштанд чи. ана ё аҷоиботшанд. фақат ду расветка дора. нархш 200 сомон то размери 54 пӯш. метавонед ки занг бизанед, гап бизанед. мо доставка дорем. касе ки дар канал обуна нест, марҳамат обуна шава. касе ки мехоҳад лайк бимона. то видеоҳои оянда худоҳофиз.